бинандагони гиромӣ, дар нашри навбатии бахши рӯзгори ситораҳо мо дар мавриди футболбози олмонӣ Тимо Вернер ба шумо маълумот медиҳем. Пас мутаваҷҷеҳ бошед. Тимо Вернер 6 марти соли 1996 дар давлати Олмон шаҳри Штутгарт ба дунё омадааст. Тимо Вернер бозингари тими миллии Олмон, ҳамзамон ҳамлагари клуби англисии Челси ба шумор меравад. Тимо Вернер дар дастаи кӯдаконаи Штен Халденфелд бозӣ кардааст. Сипас ба академияи Штутгарт пайваст. дар охири солҳои 2000 ӯ яке аз шогирдони боистеъдоди Свабия ҳисобида мешуд. Аз соли 2010 ӯ мунтазам бо тимҳои миллии ҷавонони Олмон даъват шуд ва дар ҳама бозиҳо нишонзани асосӣ ҳисобида мешуд. Аз соли 2012 то соли 2013 вай дар 18 бозии ҷавонони то 17 сола 16 гол задааст. Дар соли 2013 пас аз баромади касбии худ бо дастаи Штутгарт, Вернер ҷавонтарин бозингарест, ки дар мусобиқаҳои Аврупо бозӣ намудааст. мавсими 2015-2016 аввалин мавсими пурраи Вернер буд, ки дар ҳама бозиҳо дар ҳайати асосӣ ба майдон меомад. Вай дар 33 бозии Бундеслига ба майдон омада 6 гол ба сама расонидааст ва 4 партофти головаро ба номи худ сабт кардааст. Баъдан клуби Штутгарт дар ҷадвали мусобиқа ҷойгоҳи охиринро ишғол кард ва 15 июн маълум шуд, ки Тимо ба RB Лейпзиг меравад. ҳамин тавр ҳам шуд. Клуб бо ин бозингар шартномаи 4-соларо имзо кард. Бо вуҷуди сину соли нисбатан ҷавонаш, бозингар ки ҳамагӣ 20 сол дошт, Вернер ба яке аз бозингарони бо таҷрибаи ҳайати RB Лейпзиг мубаддал гашт, ки дар дивизиони олии Олмон зиёда аз 80 бозӣ гузаронидааст. аввалин бозии худро дар ҳайати RB Лейпзиг 28 август бо дастаи рақиб Хофенҳайм анҷом дод, ки ҳисоби ин дидор мусови 2-2 хотима ёфт. 18 июни соли 2020 клуби футболи англисии Челси бо Вернер шартнома баст. қарор буд ҳамлагари олмонӣ мавсимро дар Олмон ба итмом расонад ва моҳи июли соли 2020 олмонӣ дар бозии Премер-лигаи Англия бо дастаи нави худ бар зидди дастаи Саутгемптон дар нимаи дуюми бозӣ дублро ба номаш муҳр зад, ки ҳисоби бозӣ 3-2 ба итмом расид ва аввалин голҳои Челсиро дар Премер-лигаи Англия ба самар расонид. ғайр аз ин, форвард дар дақиқаи 49 ба Кай Хаверц як партофти головаро анҷом дод. дар бозии даври сеюми марҳилаи гурӯҳи Лигаи Қаҳрамонҳо Челсии Англия бар зидди дастаи Рени Фаронса ғалаба кард ва дар ин дидор бозии хубу ҳайратовари Вернер ба мухлисони лондонӣ писанд омад, ки дар натиҷа ҳисоби бозӣ 3-0 хотима ёфт. Тимо Вернер, ҳамлагари клуби Челси, 15 феврали соли 2021 дар бозии Премер-лига ба дарвозаи Ньюкасл гол зад ва имрӯз яке аз беҳтарин футболбозони дастаи Челсии Англия ва бозингари калидии хатти ҳамлаи клуби лондонӣ шуморида мешавад. дар мавриди гузариши бозингар ба дигар дастаҳоро то ҳол сармураббии даста ва ситоди клуби Челсии Лондон баён накардаанд. худи футболбоз бошад, дар сар ба дигар даста гузариш карданро надорад. бо назардошти шумораи зиёди голҳо дар сатҳи байналмилалии ҷавонон, Вернер дар ҳайати асосии дастаи мунтахаби Олмон дар соли 2017 баромад кард. дар ҳамон сол ӯ ба дастаи миллии худ дар ғолиби ҷоми конфедератсияҳо дар Русия бозии хуб нишон дод. аз рӯи натиҷаҳои мусобиқа Вернер кафши тиллоӣ гирифт. мавсими 2015-2016 аввалин мавсими пурраи Вернер буд. Вернер дар тимҳои ҷавонони Олмон дар сину соли гуногун бозӣ мекард. соли 2012 дар чемпионати Аврупо байни бозингарони то 17 сола ширкат варзид. 17 марти соли 2017 ӯро Йоахим Лёв ба тими асосии миллии Олмон даъват карда буд. 25 июни соли 2017 Вернер дар ғалаба бар Камерун дар Сочи дубл ба даст овард, ки натиҷаи ин дидор 3-1 ба нафъи Олмон ба итмом расид ва бозингари беҳтарини ин дидор Тимо Вернер эълон карда шуд. Вернерро ягона бозингари ин мусобиқа донистанд, ки дар як бозии марҳилаи гурӯҳӣ 2 гол ба самар расонд. пас аз 4 рӯз Вернер голи сеюми тими миллии худро дар бозии нимфинал ба дарвозаи Мексика зад. ҳисоби ниҳоии бозӣ 4-1 анҷом ёфт. 4 июни соли 2018 Вернер ба ҳайати ниҳоии тими миллии Олмон барои ҷоми ҷаҳон 2018 шомил карда шуд. 17 июн Вернер бори аввал дар ҷоми ҷаҳон бозӣ кард, аммо тими миллии Олмон аз тими миллии Мексика бо ҳисоби 1-0 мағлуб шуд. падари Тимо Вернер, Гюнтер Шу, қаблан низ футболбози касбӣ буд ва хост писараш ба монанди ӯ як бозингари касбӣ ва боистеъдод бошад. футболбози олмонӣ Тимо Вернер ҳамеша бо журналистон дӯстӣ дошт. дар бораи муваффақиятҳои варзишӣ ва нақшаҳои фаврии худ маълумот медод.
اما او حیات شخصی خود را آشکار نمیکند. بینندگان گرامی، این بود آن همه دلیل و خبرهایی که دایره فوتبالباز آلمانی تیمو ورنر به شما معلومات پیشنهاد نمودیم. تا بخش‌های دیگر خود و نزدیکانتان را احتیاط نمایید.